ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Боз ҳам духтаракон навинка омадагияй, баъд бо аксия кардагиян, пояфзол ва сумкора арзонтар шидагиян. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтаро 103 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Аз ҷама навор доштум, бисёр ҳам духтаро хоҳиш кардан ки аксия шид ё ин ки бо бори новинка овардан, ҳатман навор карда нишон тиҳен. Марҳамат духтарако биёен, боз ҳам аксия пешниҳод кардагиян дар иҷа. Бинен духтаро инамино ҳамаш 200-250 сомоно, 80 сомон шидагияй, тоза туркӣ. Мана ҷа чизе ки мебинен турецкиян. Ана макасим кошон у наворда аксияда 100 сомонӣ будан, и наворда боша ҳамаи ҳамино 80 сомон шидагиян духтаро. Бори тоза турецки качестваша бинем духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доран, на приш доран, на ожанг доран ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳара ки ма кор мекунад дар ами компания, доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай, метавонед дархост кунен, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна, пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар иҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳара ки озима мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинен ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27,000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави чихе хушрӯай. Мана рақамҳои савдогарам мемонам дар рӯи экран. Каседа доставка дар корай нависен духтарако, доставка доранд. Беҳад моделакҳои хушрӯйҷада бисёрай бо хутон омаден духтаро. Ай наздик мебинен. Мана бинен 80 сомон. Баъдан аи қисма бинен духтарако. Ино 200 сомонӣ будан аксияда, ҳамаш 350 сомона турецки ҳами ва ё макасимко ҳозир бошад 180 сомон шид. 350 сомон бо духтаро. Мана бинен аз ҳамаш бо расветка доранд. Беҳад расветкои нағзакак. Мана 180 сомон. Ортопедически мепирсанд духтарои мо. Инамино ҳамаш массажёр дорану ортопедическиян. Мана бинен качествошда гап нест. Бовар кунед ҳамино аз 350 сомон поён неста дига ҷода. Ана иҷада боша шумо 180 сомонда ира метавонен харидорӣ кунен. Беҳад качествои хуб дора. Мана ҳамаш брендои машҳури туркӣ. Мана иша бинен бо модело ҳархелаи духтаро. боварӣ дору мақултон мешава. Беҳад качествои нағзанд. Мана ира бинен охе 180 сомон. И қисми болоям аз бо дигарошам нишон метим, ба ёям 180 сомонӣ шидагай. Ина духтарако анами риядам тоза туркиё 180 сомон шид. Мана инамино моделои тоза туркишай. Ина духтаро ази паделкаям ҳастай медонен. Баъд анамхе туркишам ҳастай ки то 400 сомон мефурӯшанд. ҳозир бошад дар иҷа аксияда 180 сомон шидагай. Ина иноша бинен чихе хушрӯай. Качествашда гап нест духтаро. Мана аҷоибот 180 сомон пода хушрӯ места. Мана чанд расветка дора. Инаи моделоям ҳама хел турецки тозаҳо. Мана бинен чихе интихобуш бисёрай. 180 сомон духтаро пушаймон намешавем. биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин.
ана баъд туфлиёшона акция кардаган духтарако. ина туфлиёра бинен. ино 250 будан, 230 шидан. ҳами туфлиёи 400 соман духтаро. мана ҳози боша 230 сомонда ҳаминора метонен харидорӣ кунен. беҳтарин моделояй. мана пода бо аҷоибот хушрӯвай. бо як маротиба хитон биёен муқоиса кунен бозора нархша, баъд метонен харидорӣ кунен. леке ин нарх нест. мана фасони бадай духтаро беҳтарин нарх 230 сомон. фирмаи Николета духтаро. мана ин туфлиёра бинен хушрӯгиша. ҳамаш качествои зур-зуран духтаро. мана ҳама намуд каблук ҳастай. мана ҳамаш қиматия ина. ҳамаи ҳамино ҳози аксияи зур рафтестай. биёен бо нархи арзон харидорӣ кунен. майна хучон каблукшон сифатшон да гап нестай. мана ире бинен чӣ хушрӯвай. хулоса интихобшон бисёри бадай духтаро. бо хутон биёен мефаҳмен. и тараф ҳамаш на ҳамоай. ина диден ҳамаи анамино 230 сомон аксияштаги. мана мебинед аи чандта расидед кай. мана ҳамаи синну солда духтаро мешава беҳад удобни хушрӯ. качествоштам гап нест. мана иноям ҳамин нарха. ина духтаро ҳами қавми качестваш зурай. ино қимати қимат будан. ҳози боша 230 сомон да дудестиян. марамат пушаймон. иё 220 шидан. ина ино 180 шидан духтаро. мана 180 сомон шидан. ана иноям 180 сомон шидан. лайкиёку? ана баъд лайкиё ҳастан ина духтаро. на лайки 220 сомон. ҳози лайки медонен ки 300-350 сомон боло шидагиай нархош. иҷада боша шумо метавонен 180 сомонда ҳаминора харидорӣ кунен. 220-180 инам хеле нархошон беҳад арзонай. мана ина ин моделоша бобинен. беҳад сифатои хушрӯ маълумай духтаро. ай пеш бо як маротиба хитон биёен бинен мефаҳмен ки дар ҳақиқат ҳам качествашон дараҷаи олияй фарқкунанда. ина балшмиркоям ҳаст. ана лорикои хушрӯ качествои туркӣ. мана 120 сомон шидагиай. лорикои фасон духтаро. мана касе да лорик дар кор бошад доранд. ана ё чандиян? не хелеям аста. ина ино 180 сомон духтаро. и чи? на размери калон будай. мана хулоса интихобшон зиёди зиёдай. баъд нигоҳ кунем духтаро. авша медонен ки авша ҳози 170-180 шидагиай. имач авша 170-180 шидагиай. иҷада боша 120 сомонай. мана марҳамат кадомеш ки дар кор мешава духтарако биёен ай пеш бинен качествои беҳтарин 120 сомон. мана анаи модело то 400 мефурӯшанд духтаро. шумо да чанд сомай? 180 шидан. мана 180 сомда мехарен. хушрӯгиша бинен духтаро. мана аҷоибот фасон ҳечи намешава. 180 сомон. инаи моделоша диден ва ёш дига хел таракан ки ҳамиш хушрӯ удобне. хулоса беҳтарин нуқтаи савдои духтаро. пушаймон намешавен. борошон ҳам качествашон нағзай ҳами қадар арзон кардагиянд. мана ира бинен охе интихобшон бисёри бадай. нигоҳ кунен 180 сомон. ортопедический фасон. ина як бор духтарако имконият дошта бошед биёен як маротиба бозора гарден муқоиса кунен баъдан метонен харидорӣ кунен. леки боварӣ дорум намеёбен ин нарх барои ин нарх ягон ҷода нестай. беҳтарин аксия рафтестай дер накунен. баъд инчунин духтарако ҳози сумкаҳошона нишон метиҳам. кашлёк сумка ина миноям ҳамаш тоза турецкиян. ина бинен ҳамино ҳози чанди 100 сумия
250 сомона сумко инамино ҳамаш 100 сомон шудагай качествои беҳтарин мана бинед то анамиҷара диден то зарара инамино 100 сомонӣ шудаган ҳози як чанта дигаша нишон метим ина ино чанд шудаги будан ана ино 70 сомон турецкиё духтаро мана бори мана ира бинед хушруги шавқи 70 сомон ана баъд бо кашлёк 50 сомон мана ин намуд кашлёко доранд туркиё мана 50 сомон турецки тоза иҷада кашлёкшам интихобшон бисёрай мана бинед чанда модело ҳастай ҳамаи ҳамино 50 сомон шудагая мана ана баъд бо ҳаст ина ин модело ё чанд шудан ана ин модело 80 сомон аз и чанда рангай мана сафедакшам ҳастая 80 сомонира хушрубиша бинен качествашда гап нест духтаро пушаймон намешавен иё чандай қай хушрубае иам 80 сомонай сумочкара хушругиша бинен тоза турки кожашда гап нест мана и тараф боша 100 сомонӣ мана и тараф ҳамаш 100 сомонӣ мана сифатча бинен духтаро о хушрувай маълумай ҳоҷиҳодам нағзай мана чармуш беҳтаринай 100 сомона и 100 сомонай диден духтаро чармуш дар ҳақиқат ҳам мулоими хушрӯйна бинен мана ҳамаш бори туркӣ ҳамаи ҳамино 100 сомон турецки тоза ина қисмам ҳама хел 100 сомон мана бинед сумочкошон чӣ қадр хушрӯ ина ин моделош бошад 80 сомон ҳаминам ина ино 80 сомон мана бинед ина ёра бинед бо иқа хушрӯ 80 сомон духтарако баъд анаи сумко ҳаста ино 450 сомона сумка будан ҳози чанд шудагиан 230 сомон шудагиай мана қисми боло баъд дуюм ряда бинен диден 230 сомон шид 450 сомон кам набуд беҳтарин качествои духтаро биёен доставка доранд дар кортон боша бо хоҳен хитон омада бинен муқоиса кунен нархора яке боварӣ дору маҳкултон меша зури бадай бурошон мана бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед то навораҳои оянда